шашум дарвозаи пажарка даем духтаро. Ина шашум дарвоза ки ворид гаштен, ана мехед дасти чап мегарден. Диден духтарако сеюм қатор мешава. Иҷада полотенцау сачоқои фасони бренди Оишае ки килоаки мефурӯшанд оптови. Нархи 1 килош 104 сомонай. бовар мекунед ҳамхо хушрӯи бренди машҳур будай марамат каседа дар корай ҳатман ина биёен анами нуқтаи савдо 213 контейнер. рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. касоне ки имконияти омадан надоранд нависеншона дарава как доставкатон мекунанд. бинен тамоми намудуш ҳастай. Элон тамошобинони азиз, як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метим медонен. Иҷада бренди Аишара сачоқои фасоне ки аз ҳама зурая бренди Аиша. касе мекофт марҳамат оптовияй фақат килоаки мефурӯшанд. ина каседа дар корай ҳатман биёен тамоми намудуш ҳастай. бренди Аиша килоаки бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза дасти чап мешава. сеюм қатор 213 контейнер тарафи пажарка марамат биёен як бурак бинен оқи ҳамқа зур будай бренди Аиша. ина касоне ки чун савдогаранд медонанд ки чихе сифати нағз дора. ина марамат ҳами дукон ҳамаш бренди Аиша азами майда чӯш сар карда то банниёша ҳастай. ҳамаи намудуш ина лицевой дар корай банни дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо биён. ма рақамашонам мемонум фақат аптавико будай диден. ма рақамашонам мемонум касоне ки имконияти омадан надоранд нависен доставка низ ино доранд. бинен охи чихо хушрӯ интихоб хеле ва хеле зиёдай. марҳамат барои савдо аз ҳама сачоқи беҳтарина бренди бақувваттарина гирифтанӣ бошен. ҳатман бо нархи дастрас инамиҷа биёен инами нуқтаи савдо биёен ҳама намудуш ҳастай. узорош ҳар хела будай гулоша бинен. ишаишта хушрӯ мана ина савдогаро чун алакай качествои бренди Аишара медонанд. мекофтен ҳатман биёен инами нуқтаи савдода тамоми намудуш ҳастай. инами сачоқора дидестен килоаки мефурӯшанд. тамошобино ина кадомеша мегирен. иҷада лицевойшам ҳастай баннишам ҳастай. ана ин намудошам аст и бренди Аиша кило гиранд мешавада. алараша мешад и аиши қаюш ҳамаш килои 104 сомонай килош 104 сомон будай диден. то 1000 сома гира уже оптови ҳисоб мешавад. ина марҳамат сачоқои килоаки дар кортон боша некем и сачоқои брендан. тамошобина бренди Аиша ай ҳама бақувваттарин аз ҳама хушрӯтарин сачоқан. ина марҳамат тамоми намудуш аз майда салфеткои майдаш сар карда то лицевою банниша ҳастай. мана бора светкоша намеген хушрӯчан. хулоса дӯстони азиз, ма рақамашона мемонам омада натонен нависен доставка низ доранд. бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза дасти чап мешава. сеюм қатора 213 контейнер. марамат биёен аз наздик бо тамошо кунен. ира бинед чихо хушрӯчан ино. мана 100% гарантия и сачоқода духтарако марамат муроҷиат кунен. иҷа ҷои оптовияй чихеле ки гуфтестиян 1000 сомон да харид кунен. донаям метиян амин нархи оптови. мана 104 сомон нархи килоша 104 сомон. ина духтарако бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам анамахе комплекти сачоқора навор гирифтем. нигоҳ кунед ҳами чанд сомай 40 сомон донада оптови бо арзон. ана ин намудо 40 сомонан коробкаги оптовиш бо арзон мешава. нигоҳ кунед чанд гулш ҳастай. марамат каседа дар корай биёен. бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза даян. мана шашум дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден. сеюм қатор 213 контейнер. ина тамоми намуди ами коробочниё 40 сомонанд. мана рангош ҳар хелай гулош ҳар хелай 40 сомон дона даяй. оптовиш бо арзон мешава. ана баъдан ана ин намудош ҳаст. инора мебинед чихо хушрӯчаян. ино 35 сомонанд донада оптовиш бо арзон мешава. мана марамат ира бинед чихо хушрӯчаян. хулоса ма рақамашона мемонам. барои маълумоти бештар метавонед муроҷиат кунед. ана инош чанд пулай? ино 5 чанд та дорада? 5 дона дора. 5 та дора 5 сомон дидена.
анай сачоқчора бинен ино медонен 5 та дора я пачкада оптовиш 5.5 сомонай марҳамат касе ки бо бисёртар мегира боз ҳам арзонтар мешава марҳамат каседа дар кора иҷада чанд намудуш ҳастай диден беҳад хушрӯ кадомиш дар кора биёен бозори Корвон доставка низ дорам бисёр гирен доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза тамошобино шашум дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мешава сеюм қатор 213 контейнер тамоми намуди сачоқои фасон нархи оптови харидани бошен инами нуқтаи савдо биёен инаи сачоқо ҳамаш килоакияи нархушон ина тамошобино тобистона покрывали фасони хушрӯ бренди Айша ҳам ду одама будай барои болои диван ҳам як одамам қа хушрӯан ино ранги полотенцоян ку анам хелияй 100% пахтае тамошобино беҳад хушрӯ ира пикник рафтандам катитон наҳози сезони обозиё омадеста катитон барен қолинча барен хушрӯ будайнеке нархаш 200 сомонай марҳамат биёен нами нуқтаи савдо ҳамаи цветош ҳаст охя намуд фасонай болои дивандам аҷоибот меиста якта мегирем бовар кунен ки чанд солаҳо ба сайтона ҳичи намешава шушта истифода мебаред ҳозир расветкоша нишонтон метим инами расветкои ҳамияя ина бо дигар расветкошам будай тамошобино оптовиш 200 сомонай донада камакак нархиш дигарай дӯстони азиз ин нуқтаи савдо ҳамаи борое ки дидестен ҳамаш бори ваяй бренди Айшаяй ина сачоқо килоакиян хоҳен 100 чанд сомон 104 сомон нархи килошай дар 1 кило як гала мебиёя хулоса биёен бозори Корвон тарафи пажарка шашум дарвоза ҳокшоин шашум дарвоза дасти чап мешава марҳамат 213 контейнер сеюм қатор ира бинен инош чиян иноям ваяна чихи хушрӯ банниёи фасон инами рисункоша аҳамиятиенда ҳамаш ҳархела яйдхтарако баъд ҳами бренд байни полотенцода якм ҷо меиста аз ҷиҳати сифаташ якм ҷо меиста ина марҳамат биёен бо аз наздик як борак хитон бинен тамошобино нигоҳ кунен саунада анама хел полотенцои калон мепурсам бисёриё барои сауна рафтан ина марҳамат ин нуқтаи савдода ҳам лицевоша нишон додем ҳам баннаша ина марҳамат буд саунашам ҳастай ҳамаи цветош ҳаст нигоҳ куненда қисми болора бинен чихи хушрӯи интихоб нархошон медонен чанд сомай 100 сомон бинен чихи калони хушрӯвай 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомонӣ бо ино аз ҳама бренди машҳуртаринан тамошобино бренди Айша мана дар байни ами полотенцо якм ҷо меиста аз ҷиҳати сифат ина марҳамат омада аз анами бренд харидорӣ кардан хоҳен 100 сомон якташ мана кадомеша мегирен 100 сомонӣ доставка низ доранд бозори Корвон тарафи пажарка марҳамат шашум дарвоза дасти чап сеюм қатор 213 контейнер мешад биёен бо аз наздик бинен иҷада дигар намудоша бо агар ина оптовӣ гирен оптовиш килоакӣ мефурӯшанд арзонай хулоса биёен